ана ҳамин страх беҳад як кас фаҳмад шарм мекунӣ, ҳамсоҳо нафаҳмад, знакомого что бы не встретил. Мана ҳамин страх критика беҳад халқи мо ба зиёда. Халқи мо барои худаш зиндагӣ намекунад, барои ҳамсоя зиндагӣ мекунад. Ана ҳамин тарсе таъна, тарси ҳамин гапи мардум ҳама сахт дар мардуми тоҷик ҷо шудагиай. Потери любви. Баъзе бачаҳо ҳамин аст ки ман ҳамин нағз дидам, ман гирифтан натоистам, дига ман ба ҳаёт чӣ майлашаку баробер. То есть дилшикаста мешаду ҳаёт даст мекунад. ҳамон ризқа гирифтан ба бо меҳнат кардан дар кор. Меҳнат, бемеҳнат ҳеч чӣ намебиёд. Барои ҳамон ин чиза фаҳмидан одам дар кор. Як тарси ҳама ганда халқи мо ба зиёдтарин тарс страх критика. Ман ба ҳамин буд. ҳамеқа метарсидем ки як кас нафаҳмад ки як хатои мана бина айб аст. чунки мо аз ҳамин хурда ҳамин хел талбия мекунанд, мегӯянд ту эҳтиёт шав, ту ин кора накун, ту ин хел накун, айб аст, шарм аст, ман ҳамин хеле айбтарс шав, ба нангу номус шав. одамо гум мекунанд ки нангу номус шав. тавоно шав, номус мана ин буданаш дар кор. Страх критика ин наоборот туя ақиба мебарад. ду нагирам мактабба ё сехун нашавам, ё ки мана мисол ана ҳамин страх беҳад як кас фаҳмад шарм мекунӣ, ҳамсоҳо нафаҳмад, знакомого что бы не встретил. Мана ҳамин страх критика беҳад халқи мо ба зиёда. Халқи мо барои худаш зиндагӣ намекунад, барои ҳамсоя зиндагӣ мекунад. фаҳмиданед? Чӣ хеле кунам ки удивит ҳамсоя даволем бошад, хештабор даволем бошад, дигаро туя хуб гум, балегу. Ман як кас як чӣ гӯ, як кас гуд ки хуб будааст. Не, ту барои худат зиндагӣ кардан ёд гир. халқи тоҷик ба анамичи беҳад бисёрай барои худаш зиндагӣ намекунад, барои дигаро телефони крутой харидан ки дигаро гум ки вай зур будааст, ё ки мошини крутой харидан ки дигаро гум ки беҳад зур будааст, ё ки мана ин чӣ гум хуни хуб кардан ки дигаро нангам набандан, шарманда нашам. Да ин гапҳо ҳамаш барои дигаро. Барои худатон зиндагӣ карданам ёд гирифтан дар кор. Барои худ зиндагӣ ширин кардана ёд гирифтан дар кор. Барои ҳамон страх критика чӣ пайдо мешавад? Вақте ки шумо беҳад минени фикри дигаро боло медоред аз фикри худатон. ин кора дигар накунед. Мана доимо модарам мегуфтанд ту фалон ҷо рафт ки айб аст, ё ки ҳозир аком мегӯянд ту мана ин туй барав, ин марака барав, ин чӣ барав. Ман аком гуфтам акоҷон ман успеҳ намекунам ҳам ҷо рафтам. чунки вақти мана мегирад. вақти ман беҳад меборавад. вай кас хафа мешавад, вай кас. Ман гуфтам чӣ ба хафа мешавад? ман агар ки действительно зарари худам ба чӣ ба вай хафа мешудааст? вай бояд хафа нашад? одами баақл бояд хафа нашад? вай кори вай хафа шад, вай кори вай. шумо ҳозир мана мегӯед ки маълим агар ин хел кунем баъд чӣ? Наравем ме ту якдигар. Не, равед, ҳама наздикатон баравед. о пра ба бабушка рафтан шарт нест. шарт нест. Барои ҳамин туям 40 кас 50 каса кардан ки ҳамин наздиктарҳо ҷамъ шавад. вай беҳтар. вақтатона эконом кунед, умратона сарф накунед. барои аз страх критика буромадан, тарси ҳамин минени дигаро буромадан, аз танқиди дигаро буромадан ки як кас танқидам накунад, вай чӣ кор карданатон дар кор? худатонро бовария зиёд карданатон дар кор. шумо тавоно шавед ку ҳама шумо нағз мегӯяд. бовар кунед ана. шумо тавоно шавед туй бе шумо сар намешавад. шумо тавоно шавед тамоми маърака ба аввал сивона шумо ба метиҳад. аввал тавоно шавед ҳамин чи одамо ҳамаш аз хотираш мебурад ки шумо туаш ба нарафта будед. шумо тавоно шавед ки як кас ба дасти некитон расад, ҳамаш ҷои худаша мегирад. хоб анамин тарсе таъна, тарси ҳамин гапи мардум ҳама сахт дар мардуми тоҷик ҷо шудагиай. агар ки шумо дарунан бақувват шавед, ин чизҳо шумо ба таъсир намекунад. вақте ки шумо дарунан холиед, гапи дигаро шумо ба таъсир мекунад. гапи одамо ба гӯш накунед. гапи одамо ба вообще диққат натиҳед. шумо фақат фикри худатона кор фармидана ёд гиред. баъд коратон пеш мерад. ана ман страх неудача гуфтам, страх критика гуфтам, страх болезни гуфтам, страх бедности гуфтам, страх потери любви. Страх потери любви.
тарсе ки ман нағздидама бой метиям, тарсе ки мани нағздидам гум шуд, тарсе ки ёки кори нағздидам ад даст метиям, потери люви. баъзе бачаҳо ҳамин аст ки ман ҳамин нағздидама гирифтан натоистам, дига ман ба ҳаёт чӣ майлашаку баробер. Тоест дилшикаста мешаду ҳаёт даст мекунад. баъзе дига кори нағзмидагиш нашуд, я хотел стать врачом, не получилось, я майляш ин чизо. Ман медонам бачаҳо, ман медонам ки бачаҳое ки мегӯяд ман орзу мекардам ки духтур шам, хай мана намондан духтурӣ кардан, хай майляш чӣ хеле ки шавад насиб мегузарам. ин чӣ гуфтаги гап? ин чӣ гуфтаги гап? ин ягон вай надорад ё ки мана бо ваяш аст. барои ҳама қадар ё ки касбе нағздидаш гирифтиян, ҳамун ҷои кораш холӣ карда, инфаркт шудай. бисёр одамо мо ин хеле дидем, аз ҷои кораш гирифтан инфаркт шуда, чунки ҳамун кор вай ба як социални статус медод. гирифтан ҳамин хеле шудай. чӣ кор карданатон дар кор ки ин чиза шумо ҳаллаша ёбед? чӣ маслиҳат метиҳам ман шумо барои ин кор? аки шумо он каса нағз мебинед, духтара нағз мебинед, писара нағз мебинед, шавҳаратуна, оилатуна, занатуна, аз сидқи дил нағз бинед, беажидане. нағз дидана ёд гиред. диққат кунед. хайём мегӯяд ки ҳар гоҳ ки бимирию, наноли ишқ аст. ишқ он набувад ки ҳамчу булбул нолии, ҳар гоҳ ки бимирию, наноли ишқ аст. шумо бояд ки аз сидқи дил нағз дидана ёд гиред. ҳамин хел нағз бинед ки вай одам агар ки ҳамин взаимна шумо ба ҷавобам натиҳад ки шумо бояд ки страдат накунед. шумо бояд ки хурсанд бошед ки шумо нағз дидана ёд гирифтед. ту бевафо будӣ, ти ин хел будӣ гуфта нагардед. наоборот, ҳар боре ки фикри ҳамон духтара мекунед ё фикри ҳамон писара мекунед, ҳамин шумо ба як шумояд дарунатон ба як хушбахтӣ биёрад. ана ҳавай меҳр аст, ана ҳавай беҳтарин ишқ аст. ранги лайлои маҷнун девона шуда нагардед кӯчаоба. ин хеле ишқа ман намефаҳмам. ҳамин лайлетун чиза ба даст овард, ранги девонао гашт. он хел не. ҳамин хел ишқе кунед дар дилатон ки ҳавай шумо ба қувват кунад, шумо ба қувват тиҳад ки шумо аз болае ки шумо меҳр доред оилатон ба, фарзандатон ба, меҳр доред модаратон ба, ҳамин меҳр ин баъд аста зиёд шуда меҳр ватан ба пайдо мешавад, меҳр худованд ба пайдо мешавад, меҳр инсоният ба пайдо мешавад. ҳавай аз сарчашмаш аммо як каса нағз дидан сар мешавад. меҳр ҳамин ишқ чи ай? ин ғамхорӣ ай. меҳр ин чи ай? ин ғамхорӣ ай. просто ғамхорӣ кунед, тамом. вай взаимност ҷавоб метиҳад, наметиҳад, вай шумо ба ҳамон хел вайам шумо нағз мебинад, нағз намебинад, ин ба диққат накунед. просто аз сидқи дил ғамхор шед. ғамхоре ҳамин меҳр зиёд шуда рафтаам мегирад. хуб, ман баъзе падару модара дидам ки сахт меҳнат мекунанд, агар ки ҳамин фарзандтошон раҳмат нагуд ё ки благодар набошанд, аламаш мекунанд. ман дидаги ин хел чиза. баъзе як кас ба шумо некӣ мекунед, вай агар ки раҳмат нагуд, вай курнонамак, вай раҳмат намегуд, даже чӣ дар кор бас мекунад некӣ карданаш, чӣ баки вай раҳматаш нагуфтааст. значит ин некӣ шумо некӣ не. ин условия, ин контракт. я тебе, ти мне. барои некия кардан дар кор бе ягон интизоре. барои мегӯянд некӣ куно дар об андоз. инаш набини, дигар кас ғайбаш худованд метад шумо ба. барои ҳамон одами бақлу бафам ҳамин хел шуданаш зарур ай. ҳамин хел кор карданаш зарур ай. хуб, страх будуше, тарси оянда, ки оянда зиндагим чӣ хел мешавад, чӣ хел кунам, беҳад бисёр аст. тамом бисёр мардумо ба бисёр ай. оянда ба ман чӣ кор кунам ки зиндагим нашавад, тарс да оянда сахт аст. страх будуше беҳад мушкил ай. медонед кай ба шумо ба страх будуше пайдо мешавад? вақте ки шумо нақшаи оянда надоред, ягон хел план надоред, ягон хел видение нест. видение куҷо рафта истодед, барои чӣ ин кора карданед. одам мана мегӯяд муаллим шумо бисёр кор мекунед, а куҷо қуввата мегиред, энергия? У меня есть цель, у меня есть видение. Я вижу, куда я должен пойти. Ман план дорам, нақшаи план дорам то 100 солагима. Ман намедонам 100 сол умр мебинам ё не. Неки яке бинам, кардам мегирам ҳамон чиза. Яке ман мураму буравам набошам ки фундаменте ки ман сохта истодиам, идеяе ки ман сохта истодиам, якта шогирдам ё писарам, якташ бо ҳава давом дода бурдан мегирад. Барои ки оянда
شما با مهر کار کنید، از صدق دل مهنت کنید، خرسند خوشبخت باشید، حاصل مهنتتون خوب دیدن خواهد. نقشه بودنش در کن. آینده نقشه میکنید، مهنتش میکنید، بعد توکلش به خدا میکنید. اول شما نیکی که اینا کردنتون در کار، با از جمله اون آدمای کنفهم نشوید که کی میدونه چی میشد پگاه، کی میدونه چی میشه پگاه گفته ششتن گرید هیچی نمیشد، کماقل موندن میگیرید و چی میشد. من گارانتی میتونم که هم تو خدا تیاد از اتفورتوش کم میتید این گپا دروغه. خداوند به مهنت نمیتید یگون تیتوگا. رزق ازاله اینم هست، نیکی مهنت کردن در کن. همون رزق گرفتن ما با مهنت کردن در کن. مهنت به مهنت هیچی نمیاد. برای همون این چیزا فهمیدن اتون در کن. برای همون این استراخ بودر شده. اناکم با هست ترس بلنده، ترس چی گم تورکی، ترس پیش یگون کلونشاو بدر اومده گپ زدن، ترس بین مردم با سخن کردن. این چیزا مایده مایده نیک ریشه همین ترس. من این 6 تا چیزی گفتگیم بس это научно доказано. ما بسیار این چیزا آموختگی هستیم. برای ما ترس شما تماما نیست کردنتون در کار. برای که ترس نیست شود علم بسیار گرید. علم بسیار گرید متخصص شد ترس گم میشد. اکن بهترین داروی ترس چیه؟ عمل کردن. действие. совершайте действие. عمل کردن گرید ترس گم شدن میگیرد. عمل کردن گرید ترس گم شدن میگیرد. همه وقت در خاطر دارید که نتیجه کجا به هست. دقت. من اینجا شما من اینجا نتیجه. تو است در اون طرف همون چیزی که از چیزی که شما میترسید مقصد شما در همون جا است. То есть ваша цель и ваш успех всегда находится по той стороне вашего страха. Дикат, дикат, дикат. Ваша цель, ваш успех всегда находится по той стороне от вашего страха. شما من اینجا با جایی که شما موفق میشید و مقصد شما اینجا با من این страх این ترس موفقیت شما مقصد شما همه وقت پس از ترس شما میستد. از اون سونی ترس شما как будто بین شما و یک دریا باشد و گذشتنتون در کار تا نگذارید همین چیز شما پیدا کردن نمیتونید. تا همین به نگذارید همین چیز پیدا نمیشود. امیدوارم که هموطنان عزیز از سخنان من گفتگی شما یک بهره بردید. از ترس برآمدنتون در کار نترسید. دعا کنید، علم آموزید، علم دنیای، علم دینی همش آموزید. ترس کم شده رفته هم میگیرد. خب علم باشد ترس نیست. همه وقت خاطرتون باشد که تاریکی تا همون وقت حکمران است که سویت پیدا شود. سویت پیدا شد تاریکی گم میشه. ترس هم همین خیلی. تگین روبریکای ما لایک مونید. ما برای شما خدمت کردنیم. برای که این علمو من جمع کنم 22 سال عمرم دادم. من گوش کردن آسان نه که این چیزا آموختن و جمع کردنش 22 سال عمر من گذشت. من میخوام که شما وقتتون اکونوم کنید. وقتتون جمع کرده اکونوم کنید و 22 سال با من موفق شدگی من شما 5 سال 7 سال بکنید. ریپوست کنید. یارو رفیقتون با نشون تید. از درون یارو رفیقتون همه وقت 40%ش استا استا دیگه میشه. 60% وای عقیم میماند. این حیات میخوام. و یا عقیم میماندگیش ماندن گرد. یک شما پیش برفتنتون در کن. امیدوارم که زندگی خوب دارید. تا درس آینده.